ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. ҳозир бехатавии мошиник дар телеграма голос болои голос киса ки 5000 рӯйкне 100,000 қабул кун. Просто як корманд занг задаги пиша гирифтаги ман записш кардагӣ мехоҳам як видеобарашини муҳтарам вазир дакунам. Бародаро, як нафар дар кор аст. Биёем точкаро мо бимонем. 5000 рӯиш мекунӣ, записш мекунӣ. Аввал мегӯй бехатавӣ. Ман пул рӯй кунам 5000, 100,000 қабул мекунам. Агар бигаҳо ҳамаша запис кун. 5000 рӯиш кун. Ҳамон 5000 ман ҷавоб медам. Запис кардан ман боварӣ дорам ки ӯ лаънатӣ ҳеҷ кара пул намедиҳад. 2-3 рӯз гум мешава, я пайдо мешава, 3-4 нафарро фан мекунад, ҳамаро далил мекунад, бо 3-4 рӯз дига гум мешава. Биёем бародарои азиз, корро то охира барем. Ҳамин ҳозир бидуро телеграмаи бехатавида голос мондагие ки 5000 рӯй кунед, 100,000 қабул мекунед. Ёрдам кунед мара, ҳамватанони азиз. Ман картаи худам пул рӯй кунам, ӯ обратно пули мара рӯй мекунад. Пули мара қабул намекунад. хоҳиштон мекунам. Барое ки мо ҳаққа гап мезанем, қаршон кайе. ёрдами шумо дар кор аст. Як ҷоя шидан дар кор аст. видеобарашини вазирда мехоҳам бикунам ва голоси як корманда мехоҳам дар рӯи экран бимонам. хоҳиштон мекунам. ёрдам кунед мара. Ин машини кор аст, сари вақт пеши рӯшона гирифтан дар кор аст. як ҷаҳон ташаккур.